владимир жириновский пешниҳод дорад ки аз вуруди муҳоҷирони осиёи марказӣ ба русия ҷилавгирӣ шавад. раҳбари ҳизби либерал демократи русия дар саҳифаи худ дар телеграм навиштааст: ба ҳангоми пандемияи covid-19 муҳоҷирони зиёд русияро тарк карданд ва набояд онҳоро дубора ба кишвар роҳ дод. ба қавли ин сиёсатмадор бояд вуруди муҳоҷирон ба русия маҳдуд карда шавад. жириновский мегӯяд ин пешниҳод ба хотири бо ҷои кор таъмин кардани худи шаҳрвандони русия аст, зеро сафи бекорон аз ҳисоби онҳо зиёд шудааст. ба ақидаи ӯ русия метавонад тариқи харидории меваву сабзавот аз кишварҳои осиёи марказӣ ба ин давлатҳо кӯмак кунад. бигзор шаҳрвандони осиёи марказӣ дар ватани худ кор кунанд. русия аз онҳо маҳсулот харидорӣ хоҳад кард, мегӯяд жириновский. владимир жириновский бо суҳбатҳои зидду нақиз дар мавзӯи мухталиф машҳур аст, аз ҷумла изҳоротҳои ӯ дар бораи кишварҳои собиқ шӯравӣ ва боз ҳам ҳамин муҳоҷирони корӣ дар гузашта низ баҳсҳоеро ба миён оварда буд. зимнан баъди густариши коронавирус дар русия ва эълони реҷаи карантин дар ин кишвар теъдоде аз муҳоҷирон мехоҳанд ба ватанҳояшон баргарданд, аз ҷумла шаҳрвандони Тоҷикистон низ. ва саволи асосӣ дар ин бора кай боз шудани марзҳост, санаи боз шудани марзҳо миёни кишварҳо, бинандагони азиз, ҳанӯз маълум нест.